ва духтарако нигоҳ кунед иқа хушрӯ ҳози ҳама намудошама шумо дар нишон метиҳам я намуд фасонай нигоҳ кунед декор барои рӯзи тӯй барои ҷашнҳои хурсандӣ мисол ороиш метиҳананам хел хонаотона беҳад фасон нигоҳ кунед ина касседа оформления барои тӯю барои ҷашнҳои хурсандӣ барои мисол аз рӯдон бировардани кӯдак анам хел рӯзода анам хел оформлениҳои фасон дар корай бо нархҳои хубу дастрас пас анами рақамода дархост кунед нависен шумода мефаҳмонанд ҳамаи хизматрасониҳошона мефаҳмонанд нигоҳ кунед охи чӣ намуди дар корайтона чӣ ранге дар корай кадом стиле мақулайтона марҳамат метавонед муроҷиат кунед ина нигоҳ кунед ҳам хонаҳои заминида хушрӯ ҳам мисол хонаҳои баландошёнада хушрӯ мекунанд ина рӯзи никоҳда ҳамаи чӣ доранд хичун рафта пурра хушрӯ карда шумода соз мекунанд оформлениҳоатона дар сатҳи олӣ мегзаронанд нигоҳ кунед чӣ хел фасон марҳамат муроҷиат кунед. Ассалом духтарако ина марҳамат боз ҳам амбреҳои фасон аксияшид бисёриҳо интизор буданд бовар кунед ҳаминоам арзон пешниҳод шидагай успед кунед касе ки харидорӣ карданияй 3 либос 200 сомон ина як либоси ҳамин 66 сомон ямиқа меғалтатона духтаро яки фақат 3 либосӣ метиҳанд 3 либосаш 200 сомон марҳамат метавонед интихоб кунед ино фақат доставка доранд нигоҳ кунед чӣ хушрӯянд мана 3 либос 200 сомон иша бинен чӣ хушрӯяй расветкош аҷоибот расветкои фасонай унаваиш розови кати сери буд иш розови кати сабзай поёнуш ана баъд боина иҷада ҳастай розовию вая фисташка марҳамат зард розовию зард куртада хушрӯи бад мебиёя платьядам фасон мебиёя марҳамат ина касое ки тӯю маърака дорен қариб нархи як паплинай бовар кунед хушрӯй бо бурӯи дигай охи фасон акай блескира бинен и як либосаш 150-160 сомон буд дахотиртон боша наворода ҳози боша бинен чихе нарх арзон шидагиай успед кунен духтарако марҳамат ина касседа дар корай метавонен интихоб кунен дар равакак дастафшик бурда шумода расона мана 3 либос 200 сомон тамошо бино ана баъд духтаро аз анаи тиграко бисёр пурсидан ай тигро анаи рангош мондагай иёям духтаро диден иқа хушрӯане иёям ҳами 3 либос 200 сомон шидагай духтаро бовар кунед беҳтарин вариантай чӣ хеле гуфтум нархи як паплин додестиян мана успед кунед ина савзу зард савзу фиолетови ҳамиёра мепурсен ку ина духтаро омадагиай метонед дархост кунед камуш мондагиай духтаро успед кунед марҳамат илтимос сурат напурсен ина навора оҳиста оҳиста гирифтаистам ки ба азур тамошо кунед кассе доставка дар корайшона рақамашон ҳаст дар рӯи экран бинависен дар ва как шумода доставка мекунанд мана иша ишда фасонай иша ишда фасонай ҳози ина иш однотоннишай диден бегл бе ҳичи мана дурангай ина диден беҳад хушрӯ амбреи однотонни поёнуш болошуни хеле бардовичай поёнуш зарча ана баъд бо ҳастай ана игл вай нестай амбре нестай игли хушрӯай хулоса и бо як цвети дигашам аст нишон метиҳем цвети савз инаи серишай мана барои янгово мондан варианти хушрӯ ина барои момаи арӯс савз беҳад фасон ва иша бинен духтаро хушрӯ кам я рулон мондагай успед кунен ина чанд либосакай поёниш сиёҳай болош зард амбреи фасони фасон мана кадомеш дар кор мешава интихоб кунен дар ва как доставщик шумода бурда расона духтаро бовар кунен ҳамаш фасонае мана ҳамаш хушрӯ ҳамаш фасон ҳамаи ҳамино шуморо интизоранд диден